ма шуморо чӣ мегӯм шахер пасани зура любой чизада калаш бор куна, любой хел критикаро қабул мекуна, леки шахер ҳеҷ вақт биз набуд, шахер ҳеҷ вақт криса набуд. Якум бор гап набурда, гап наёвардаем ада. Гап нест додарҷон, рамад барои фикрота гуфтан, ну уже не братан. Агар башкажо ту копияи ма бошӣ 6 сол звезда намешавӣ, барои ки ман 8 сол звезда будам, ту значит 4 сол мешавӣ. Леки чӣ дако савол додам додарҷон, вақте ки наҷаштагии қатима. Ну барои ки вақте ки ман реально рэпи ғарибӣ мехонам, ӯ даврае буд ки реально ман қатъиян пацану чақ мекардам, давраи майлаген буд. А ҳозирош ман фикр мекунам ки чиста барои подписчики просмотр ғарибӣ мехонанд, ай таҳти дил нест. Да рэп любой одам оянда дора, агар ки худаш бихоҳа. Ҳамаи одамизод метавона ояндадор боша. Яга талаб қатъиян дядя. Кори дастгирӣ кунед, яки 10,000 мешавад ба ҳамин сторис. бози аввалан дараҷа бародарҷон падар гуфт ки пай ба беморхона буроя, баъд иншоалло ки ай пай рэпи шанс надидумеш. Гап нест шербача, 1000 рамад барои фикрта гуфтан. Рост мегӯй брат, ранги ма пайдо намеша, ранги тирам дига пайдо намеша, не ки брат аймавтада бозорош пайдо мешаванд. Аймадам рэперои зуд пайдо мешаванд, айтадам инсонои хубтара, мухлиси сахтар пайдо мешаванд. Раҳмати калон раднаҷон. Гап нест братанои ман бачакои қирғанам барои да рэп боло хестани ман хела саҳми калони хичона дорам. Миннатдорам шербачаи қирған ҳаматон. 1000 рамад барои дастгириҳое ки ай соли 2012 консертом саркарда дамакадагиям. Миннатдор брат, агар дар дурун як қаср ҷод кунанд, не ки як қаср берун наброи чанд сол падарад, қасри тиллоию бриллиантӣ ки бошад, дил там мегирад. Рэп ама мехи уже не по кайфу, уже рэпи аввалан нест, рэп нест худаш. роликои тарбиявӣ скоро мешавад, и камам не беҳад бисёр мешавад брат, ава бовар дорам ки маъқултон мешавад иншоалло. Радноҷон ин чиз ба фикр ки вариант надора, ки ман ҳаракат кардам ки ҷавоби тара 12 ҷавоб гардонам. Зинда бош шерина, 12 сол қатъин биден ҳаматон дар раҳмат брат.